Ассалому алейкум рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Ман Ёлдошев Фарод Иномович, соли таваллудам 10/03/1979. ҳозир видеообращение кардастам барои пешвои миллат президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Якумш ки худо пурсидастам мисол ҳамин корда. Баъд шумо ҳамин раиси ҳамин давлат, шумо ҳамҷода раиси ҳамин президенти Тоҷикистон, шумода мана бо харф кардастам. Соли гузашта ман шумода видеообращение карда будам моҳи сентябр октябр бо дастгоҳи шумода сайти президента нависта будам шумода ки ягон ҷавоб аз шумо наомад. баъд фарзанди шумода Рустами Эмомалӣ, шаҳрдор Рустами Эмомалида нависта будам соли гузашта моҳи 10-11 сайтишонда. дар бо ҳамун видеообращение ман бо як бор такрор мекунам, ҳозир бо мефаҳмонам шумода. 2012 боз ман хати фарзанди оилам дар Российской Федератсия ҳозир ҳамҷа видеообращение кардастам ҳамин пешхона. 2012 боз ман инҷа ба зиндагӣ монам хати фарзанди оилам. 2023 да хонаи модарамда меравад. ҳозир модарам уже аз дунё рафтагӣ. 2023-12 мода як милиса полковник гуфтаги одам Баҳром дуюм дафъа меомадиста. як рӯз омадаги будам хуб уфтод. модарам омада метарсонад. баъди ҳамин модарам 2003 моҳ пас касал мешавад, саратон маълум мешавад ки саратон айтарса моҳи январда маълум мешавад. 2024 шашум моҳда якум сана меравад ай дунё. иҷада мана ин сафтош иди шоу спектакл кардагӣ як кампири просто 70 солара тарсонданда, дига ҳичи нест. баъди ин видео ман телефони ин одама ёфтам, ин милисара полковник будааст, аз шаҳри Душанбе вилояти Суғда омадааст. как будто вилояти Суғда милиса нест. занг задам ки мо ҳозир мераҳдам усуда исуда телефони рақами прокурора чи хеле чӣ гап бугум оҳо гуфта фреб кард мара, ичи додагиш не. сони чанд қа пас маълум шуд ки мада дело оғоз кардааст. ман делое ки как будто ман $2 миллион гирифтагӣ ҳаким ки ва главе амин Шохрухи Маймунзода будааст. амин коро қатъи машғул, амин соҳибкорои пешрафтара и амин хеле наи рангу бозӣ карда амин суистифода аз вазифааш даид мекардааст. якташ ман 2012 боз дар Россия зиндагӣ будам. арвои мада сум додааст $2 миллион. ё мада шотамда ягон хел сарҳисоби мада ягон кас сум роӣ кардагӣ нест, хабар надорам ман. барои амин қонун вайронкунӣ шудааст, бо мада шантаж кардастам, мода зарар шуд. ин мобайнда модар рафт гуфтастам. баъди ин шумода видеообращение кардам моҳи сентябр октябрда. баъди видеообращение ман сафорати Тоҷикистон шаҳри Санкт-Петербург фарёд кардам. рафтам ҳамҷода сразу хеста ҳамҷода аризама навистам. баъди ҳамун як милиса следователь занг зад аз Тоҷикистону шумо телефони шумо бояд гирён бошад, мо ҳар вақт шумода мебироем алоқада. майли гуфтам гап нест, хурсанд шудам. неки ҳамун хати фурӯ рафт, дига нест адо, дига баромадагиш нест. аммо одамо ҳамун вақтдаям шумода
сайт шумода навистем мисол ҳамин баёнотҳои ҳамун аризаи шумо парфитем писаратон ки ягон ашмоям ягон натиҷа шудагиш нест лекин видеобра чи ҳамин дар шабакаи интернет шумо мебинам баромадатон суханҳои ит корҳои хурд месанҷем ҳам баъзан корҳои дигар мегирем ин хел факто ҳам аст ҳатман бояд ҳамун кадра миёншикан кунем мехоҳам ки ҳамин хеле группировкара миёнша шиканен ҳамин суханҳои шумо дар амал иҷро шавад и намедонам и слишком ноконуншиканӣ шудеста баромадҳои шумо мебинам даст медонем ҳатто аз номи президент ҳам истифода мебарам аз номи ҷияни президент гуфта истифода мебарам тафтиш кунед ҷияни барои назди қонунда ҷавоб шуда барои ман назди қонун барои ҳама як аст мада ямона шуда қонун ҳамада як гуфтасен мисол мада ҳам қонун ҳаста ё нест мисол мада ҳозир $2 миллион айман пуршидесай чӣ хеле ҳамин выскочка ҳаромзода ҳамин во главе ҳамин мана ин футболисти миллиардер дунё қатъи мана раст гирифтагӣ хай намедонам кадом сабаб чӣ ин кори худи шахсӣ ман мехоҳам ки ҳамин на дида бароятон 1 сол шудест футосам 1 сол шудост футесам лекин натиҷа нест якумуш ин ки алло баъд ҳамин дуюмуш ин ки мана шумо амҷада раиси шумо бояд ин кора бидонед манам ширкат дорум хеле коргарои ман хеле камтар коргар дорум ман коргарумда ҷавоб медиҳам мисол ин выскочка генерал будааст ман 2012 боз ягон чӣ гап шудеса дар Тоҷикистон намедонам ин выскочка ҳаром ин генерал будааст бо ин генерал суистифода ҳамин соҳибкоро ҳар хел найрангу шайтонӣ кардем мумкин дар Тоҷикистон халқи Тоҷикистон мефаҳмам метарсад ин ҳисоби ки Рустами Эмомалӣ хати ҳамсинифай ҳамкурсай ҷурай ҳамхел мерияду ҳама будагии хонашам фурӯхта месад лекин ин ҳаромзода дасти мада фуромад ҷошта фуромадӣ ман қассоби ҳамин тубарин одамо Шохрухи Саидзода ҷошта ғалтидӣ мурдан намедарзам ай последствия ягон кор наметарсам ҷаноби олӣ барои ҳамин илтимоси ман ҳамин ки ҳамин кора як тафтишка мебаромадитон чӣ хел арвои набудагӣ одам арвои мада дела кардаги чӣ хел кида сум додааст мада сум додагиш не ҳеҷ кас мисол ки мада сарҳисоби мада Сбербанкамда ё ягон ҷода нест ман ҳамин Россияда кор менам қатъи фарзандум оилам тамом ҳамин соҳибкори оддӣ ҳастам лекин хеле паданалатода ман ягон дирам наметиҳамам меқапам ман ҳаракат ман мешиканам ҳаромора хеле одамо чӣ ки одамода зарараш мерасад барои развитии Тоҷикистон зарара хеле вируса ин вируса шумо метавонед ҷошта сӯзонед партои намира ҳамин илтимоси ман ҳамин корҳои ҳамин оғоз кардаги делоошо як тафтиш мекардем ҳамақа гап ман бояд шумода бугум буд якум аллоҳда баъд дуюм шумода шумо вақтиш мебиёд мумкин мегӯед ки мада нагуфтед ман хабарам нест раҳмат ба диққат